Салом, алейкум салом, Умар Саидов. Раҳмат наз, шумо созе назен. Алейкум салом. Алейкум салом. Хуш омаден духтаро. Салом апаҷон, купача волокин илтимос. Алейкум салом. Насиб. Алейкум салом. Раҳмат наз. Маҳина таҷичка. Шумо созе назен. Салом. Алейкум салом. Ҳама каса хуш омаден духтаро. румтур насиб мекунам. Ҳамин устомона 2 моҳ шуд жда дорем. Усто бояд биёя мебел бисоза дар кухни. Ҳеҷ не ки биёя ҳамхе серкора. Ҳамин як усто қати мо сару кор дорем. ҳамун корш маҳқулай. ҳамаи мебелоре не мебелои хонара ҳамун вай кадаги усто. ҳамира бикунам ҳамун кухнида полни ба чизакон вай шава яъни ма шава. Баъд румтур кунам. Ассалому алейкум. Алейкум салом Фаррухҷон. чӣ ҳол доред? ин ҳами хонада ай ҳавлӣ омада монда 8-дам 6-дам. аҳли оила ҳаманазми раҳмат наз шаҳзода ёдгоре. Ассалому алейкум келинапа. Алейкум салом. ай корвон насиб оли корвон бирам ҳамқа гарма. ай корвон намефората ай гарми рафта. кай ки рафтам насиб мекунам. Салом алейкум дугонаҷон. Алейкум салом дугонаҷон. хуш омади сабр. салом апашкам қа маҳқулам шудаем бовар кунед аз деҳаи ворох. Алейкум салом раҳмат. Ассалому алейкум. Алейкум салом. ҳама каса занҳои азиз хуш омаден. хонатон куҷо баяпа? Хонамо тарафи Душанбеда тарафи 91 микрорайон. созен хубен ҳама каса. раҳмат наз. шуморам ранги ма бозор намефора. Не бозор намефора. бозор мирам касал мешавам. ҳам қасар мадар мегира бо гармай ку нафас кашида намешада. у бозор бисёре одам беҳадози бисёре барои мактаб чиз мехаранд. бовар кунед. салом алейкум. Алейкум салом. апай Дилсараҷон сози нағзи саломатиёт созай. фарзандо созанд тинҷан. ман номерои шуморо гум кардагиам. як рӯз як номерои дигар да навистам дига хоҳартон буда. салом алейкум. Алейкум салом Оишабону. салом алейкум. Алейкум салом Сомир. саломат бошӣ беҳтарин бовар кунед. раҳмат гонаҷон. салом алейкум Ситора Латипова. Алейкум салом Ситораҷон сози нағзи саломатиёт соз фарзандот соза Тоҷикистонда ё Россия. салом хоҳарҷон. май ғариб насиб боша мерам ватан духтарма шогирд мегиред. Алейкум салом. ма хонам кухним беҳад тангай духтаро наметонам шогирд гирифта. оли якта вай пешина ҳами пухтупазгар буд ҳамсояи хуштоманам ха чизои зур мепаза инстаграмда ҳавай шогирд гирифтестаем ха корош зура ха вай корош профессионалия чанд сол шуд. баъд курси париша онлайн ҳастай духтаро кадомида мехоҳед на онлайн курсиш дароен любое чиза бо ёд мегирен. хай бо лайфхак чизои вай медонед чихе ёд метия. у тортои қина мисол чизое ки ҳами вай ҳаму ҳатман курс да мехонен хеле ҳар хи одам пухта наметона. и бе рекламай просто барои нами шогирд меген. ман шуморо ҳамуро тавсия медиҳам. иншолло ман хонаи кушод вай бикунам. хонаи кушодам биравам насиб боша. хонама кушод мекунам. баъд ман кухни калон мекунам. баъд мегирам шогирд иншалло. апай Сурайё созен хубен фарзандо хубан Аҳмадҷон навистай. раҳмат наз шукронаи Аллоҳ ҳама созам. ассалому алейкум. ман аз шумо хеле миннатдорам. ман Тоҷикистон рафтам айгилеми шумо гуфтагӣ овардам ҳам хе маҳқул шудак. ма ҳақиқатан да пулаш меарзидааст. раҳмат шумода.
алейкум салом. Саломат бошен, Дилрабо Ибрагимова, саломат бошен. Ман чизои наза духтаро пешниҳод мекунам шумода. Ман чизе ҳамун бинен ку бисёр чиша худамда мехарам маҳқулай ма ҳами абзор намекардам ку баъд ҳами магазини Кормон рафтам ҳами баъди ремонт чӣ хела ҳами хонада ҳамаи чӣ дар корай. Ман бисёр чӣ доштам тақсим кардам. Ман ҳамаи чизои нав харидам хонаамда бетаъриф да. Вале вақте хиёл мекунам ки ман таъриф дорам, не ман ҳамаи чиз ман тақсим кардам, чизои новинка гирифтам. баъд ҳами киҷое мерам я чӣ мегирам, мегӯям ки ай киҷои бозор гирифтӣ, кияй вай, ай кадом савдогар. Баъд дигар нашуд, гуфтам биё абзор мекунам, духтарода нишон медиҳам. И гӯё бетаъриф ай духтаро. Ассалому алейкум, мада мебел дар кор. Наҳтулло Талбаков, алейкум салом. Ҳами мебелсози мо беҳад зуд месозад, ҳам корш вая бисёрай, клиент бисёр дора. Баъд корш аккурат не мо ин ами хонамона ҳамаша мебелоша кард. Анами кухни монда ҳамун вақт гуфтанд и дар кор нестай. Уҷашда ки не дар корай. Ман ҳами аввал гуфтам ҳамуҷа бояд мебел боша, накарданд. Ана кози пушаймонанд. Мардакам устора кофтестай, усто заказ дорум, гуфт шава мебия. ҳами як тарафи кухни мебел дора, як тарафш надошт. Ай тарафшам мекунам. Кухни майдаам боша, мебел дошта боша, ҳамаи чиз ман дар мебел моно мекунам. Ягон чи дар пеши чашмам натова. ҳатто кладовка ма дорум духтаро, кладовкаи 2 метра дорум, калонай ма давай ҳамаи чизома мондагим. И то кухни да бо хай чӣ хелай сай рада я чӣ мебинӣ, мехоҳӣ ки дар ягон шкафак бимонӣ, шкафон пур шудагия. шумо 91-91 ҳамсоя будем ку? Бале, шумо ҳамиҷа зиндагӣ мекунем маҳина таҷичка, Душанбеда 91 микрорайонда мо зиндагӣ мекунем. Салом Сафия, алейкум салом. ҳо дина рафтам бозор гашта намешавад, одам бисёр ҳохе, одам беҳад бисёр. 1 август мардум либос харидестай фарзандошонда барои сентябр. 1 сентябр. Соати шумо чанд? Соати мо 21:08 9:08. Созем шукр морам дар Тоҷикистон як бор соб намонди, як навор ма мемонам. Апайгул Сараҷон, фақат сухан ки мемонам, иншалло. Мара бовар мекунем, ман корум беҳад бисёр буд. ҳамин рӯз ман ҳавлӣ рафтам ку бовар кунед связ нестай. Ай душанбе поёнтарай тарафи мошинбозорай ку ҳамун тарафдай связ намегирад, интернет кор намекунад. ҳозир омадам ҳамқа интернет вай смс бисёр. гуфтам биё эфир кунам, бишинам ба мехезмай пай коро мешам. боротон ахтон гирифтен абзор кай мекунем? Не наомадай борон, бия ман ҳатман абзор мекунам, барое ки ҳамаи чизои даркория як бор бубинед, борора тамошо кунед. пешрафташи дига изо каштам нест. Не нависен Апайгул Сараҷон, мо ҳамун одамо, ҳамун инсонҳо. Ман дига намешам. ман ҳамеша дар ёдам ҳастем, дар дилам ҳастем. шумо ҳамеша нависен. ман номеротонро гум карда будам. мо 90 микрорайони ҳамсояем. Бале, ҳоли ман иҷа чанд вай ҳамсояи худам идом навомадагим ку хай 5-6 сол пеш харида бошем. хонаро иҷа зиндагӣ кардагӣ набудам. ҳамсояҳо маро тамошо мекарданд дар берун. ҳамин Зайнаба ҳар чӣ нишон медодам. Зайнаба мебинанд мешиносанд, ба подписчикҳо мегӯянд ки ҳамун Мамалаева духтарши ҳо хай мешиносанд. Зайнаб мега ин нигоҳ мекунад. ҳамуҷа вай кардиям. фаҳмидиям ки ман ҳамин домдаём, шинохтиян. гуфта як боро чата гу берун бироя. ман берун намебирам духтаро, ман вапше берун бироя наз набинам. ами бегаҳо қатъи мардакам ҳар рӯз нева ягон рӯз вайш баъд мебурем як прогулка мекунем бо медурем. сози хуби фарзандон аст. раҳмат наз Апайгул Сараҷон, мо созем. мо тобистон шуда хона нестем. инами иҷа мерем, уҷа мерем. қатъи якум мошин қатъи мардак мерем. бо инами ҳавлӣ мерем. пеши хиштоманам бо иҷа Душанбедам хона дорам ку и сексияшон мерем. иҷа да 11 хиштоманам ҳавлиям мерем. ман уҷа дақиқа чӣ мекунам, хамир мекунам. ҳамин мардаки мада нуни дегдонӣ мефурад. бамепазем мебиёрамш. ассалому алейкум, мада шифонер дар кор. ина шифонери ман, и шифонера инам иҷа да ҷош майдаҳак буд. иҷа да мардакам гуфт ки курпачаҳора мемонӣ. гуфтам не, курпача да ҷо меёвама, шифонер бикун ки ҳамин чизои ман ҳамаш ҷо гирам. насиб оли хонаи кушод бигирам. анам хали шифонеро ҳамун устои мо мекунад. касе да дар кор боша, номероша намедонам, мардака мегӯм мегирам номероша, вай мекунам. ягон видеода мемонам духтаро, неким ҳоли кор дора. ҳамиш чизи маро бисоза, ман ба номероша мемонам, қатиш гап занен духтаро, касе да мебел дар корай. шукр соз будам, омадам, бо навомадем ба мошин харидам, овардам ба раҳ. 10 рӯз шуд Россия омадем ва зора мошин гирифтим. мошаалло, худо насибат кунад.
Истора Латипова ҳамсоямонай дӯсти кӯдакимонай духтаро. Мо кӯдакимонда чӣ хел бозӣ мекардем. Ҳамон вақторе қамир зиёд кардам. Ина бо истора навистак. Дугонаҳои кӯдакимонай ҳам садик дақатим буд, ҳам ҳамсоя будем, ҳам ҳамсинфам будем. Салом апа, алейкум салом. Апа шумо хондагӣ пухтупаз ё интернет? Ман хондагӣ нестам, ман ҳами интернет ҳар ҷо ҳами ҳавас доштам. Ира аҳамият медодам, аю мепурсидам ягон чи ҳами одам ки ҳавас дошта боша, фаҳмиш дошта боша, иншоалло ёд мегира. Шумо зани бисёр бо ҳунар, хушсухан ҳастед. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Раҳмати калон апаҷон. Дилором Маҳмудшоева. Ба фикрам айма калонен. Ҳазор раҳмати калон. Фарзандо созан хубан. Раҳмат истораҷон. Созан нағзан. Ду ташози хонаи хуштоманам да вай духтари калоним, бачаи калоним истодан. Гуфтем хай майли бестақати момаш. Салом, алейкум салом. Зайнаб қаместам гуфт ки намондакша. Оташ намондаш гуфт ма бета зиқ мешам бо овардимша. Апаҷон кор дар ширкати атомӣ нависем мефаҳмонам. Ина духтаро ширкати атомӣ да касе мехоҳад кор кунад, ина номерошон рӯи экранда. Созе хуби апа. Раҳмат наз Билол Юсуф. Ман монда шудам ку чуро хонда натонистестам. ҳам химонда ё шифонер дар кор. Усто дар кор ё шифонер? Хали шифонер мефурӯшӣ надорем. Барои кухня чӣ хеле гилем буд, дар куҷо мефурӯшанд фаромӯш шуд. Апай Гулсараҷон инами чиз шумо да химон да наздикай Зарнисор да магазини Мастерокай ку унамо қолинчаи кухни ма гирифтам. ҳамқа хушрӯвай тагиш ваяй чармай кожаняй на да кафел мечерта, на да ламинат мечерта. Хали чуртонак намешад яхе қолинчаҳо чӣ хеле исусу мерава. Баъд обам реза так намерад, тар намешава. Любой чӣ буреза балатача меша ки тоза мешава. Мада маҳқул шуд ҳами чанд подписчиком харидан рафтан нав омадестиян ай Россия харидестиян ҳолиам доран. Последний рафтам съёмка книда доштан ай ҳамун резинови камуш мондаги буд. Салом, алейкум салом. Таваккал. Салом апаҷон. Алейкум салом. Сония Муҳаббатова. Парвина Муродова. Салом хоҳарҷони ширинсухан. Алейкум салом апаҷони ма. Беҳтарин подписчико дорум, ба худо дӯстшон медорум. ҳам хе омӯхта шудам. Бисёриёшон ҳами хе комментариҳои хуб менависанд ку номошона аз ёд кардам. Беҳтарина Парвина Муродова апаҷони беҳтаринан. Мебели кухнитона материалша чанд сум кадед? Ман ин мебелома бисёр кадагиам духтаро. Мали румтуркну мебинӣ. Ман ҳамаи хонам да мебел кардам. Коридорам да хай пирхошка кардам. Вайда ваннадам як мебели калон боло да кардам ки ҳамаи чизои ами ваннара да ҳамуҷа битавои ними химия мехарем ку ами средствора да ҳаму бумонам. Гуфтам ами хела мешаяд $2000 ба фикрам рафтагие мебелои мада. Барое ки ма глянцеви гирифтам. Глянцеви қиматай духтаро. Матовиш арзонтара листаш глянцеви қиматай. Хай бо ма рафтам қатъи ҳами устоҳо свет вибр кардам. Ака ма сери каданӣ набудам, ма бежави каданӣ будам. Мара дарои хонам сери тёмни буд. Ма вихат надоштам, ба сери кардам. Агани мада ҳамаш бежави маҳқул буд. Ина кадоме ки қолин мегирен духтаро ку қолини бежави гирен. Ина бежавия диден хонара рӯшан мегирифтай. Ма ҳар як гап да як соати ҷавоб додестам. Салом хоҳарҷон. Алейкум салом. мағфират. Салом апаҷон. Созен кӯдакотон созан шумо бо ман бисёр маҳқулен. Алейкум салом. Раҳмат наз хоҳарҷони ма. Салом апа. Алейкум салом. Сози хуби апа Тоҷдин. Раҳмат наз. ма ҳози номеротона скриншот мекунам. Салом алейкум. Алейкум салом. Нилу салом. Созен хубин апаҷон. Алейкум салом. Раҳмат наз хоҳарҷони ма. Фарзандо созан Зайнабҷони ма. Созай раҳмат наз апаҷон. Созан тинҷан. Инем Зайнаб пешим даштай. Турецки дар кор шифонер ва оинаш бе диван. Турецки шифон. Ҳами мастерока съёмка кардам. Мебелош туркӣ буд. Не ки вай комплект буд. Баъд ине мебелои просто диванам халиёш хеле отдельный рам будак. Алоҳидаги қатъиам мефурӯхтам. Не ки намедонам ки шифонера
хеле алоҳидагӣ мефурӯшанд намефурӯшанд намедонам. Ба фикрам комплект буд. И амин чиксиз шуда хандара тинҷӣ боша. ози ма яды сага заблокировать мекунам. Ҷа я саг пайдо шуда. Ами яхе занак фела шу мебинем мардакои занакчара медуранам ҷаи бекоришуна. Эфир занак да я гапи хушрӯш мегуфтам. Астағфирулло. Салом алейкум созаи хубен, саломатитон созаи фарзандо чӣ хеланд созан? Алейкум салом, раҳмат нас, шукронаи Аллоҳ. Шорух хонатон чанд хонагаҳай? Ду хонага. Салом апаҷон созаи хубен, учат нас фарзандо соз. Алейкум салом, шукронаи Аллоҳ, раҳмат наз, модари ғариб. Шукронаи Аллоҳ созтар шудагиянд. Хеле чени кадестиян ози капелница мемонанд. Ози якум омадам учамда занг задам пурсидам. Ба дахтаро қати гуфтам я чақ-чақ кунам. Ами амин бисёри бад систи ханда шудистай. Я роиш кунем амсо. Бад намефурам тари хейтерура. Оли меган ки мамалайф хейтер дори пури хейтерай. Чанд сомон аст? Скидка қати аммо видеом да бинен 13500 буд. Скидка қати бо уҷадай хеле аксия кадаги буд ки агар ки то 1500 сомона харидорӣ кунем ҳамо чӣ мебиё яко купон мегирен. Купонтонда агар ки тақдиртонда боша мошин мебурен. Ба битавай техника як гала чиз дора уҷа падарка мешуда. Ҳамин мастерогам хали буд барои ҳамиш рафтам навортон кардам. Духтаро чизош нағзай. Салом алейкум салом. Хоҳарҷоне ки ман да спальним партофтум мегӯян хато кардам. Не ки ин дафъа равам ба якта дигар мебиёрам. Не хато накардем апаҷон. Вай беҳтарин хеле қолинчаи зур да кухнирам да ма ака кухним да ба чӣ хотир гирифтам ки кафел буд. Гуфтам ҳози дига қолинча партом яки мечирта. Не ки вай ки чарм дора рӯи ламинада меиста. Ака кухнира чӣ хелай хеле бой чами занак пухтупаз мекуна. Мереза вай ами чӣ хелай ами даже да болоам боша руған мепара. Ма ҳамаи занакоира медонам бе таърифай. Ҳатто орд мерезонӣ ба ҳами хелата тозаш мекунӣ ку аҷоибот тоза мешава. Ба ҳами хотир ма шуморо занако гуфтам ки ами чизи зура бигирен. Иҷа ҷои духтаро боша. Бале. Салом алейкум. Алейкум салом. Салом алейкум салом. Духтаро ҳаматонда алейкум салом. Шукронаи Аллоҳ, раҳмат нас. Фатима влог. Ассалому алейкум. Не ки хела чизоро ёд гирифтам ай шумо пухтупаз бо секретҳо нишон медиҳед. Алейкум салом. Саломат бошед. Ягон кас шу намекуна. На бо бачаҳо медуромадиянд. Дар Россия ютуб маҳкам шуд. Ҳо духтаро ба VPN дроен. Ами ютуба бисёр одамо гуфтестиянд. Ами рӯз бо як ҷои дига да ози хондам ба VPN дроен. Салом ба ҳама. Оли WhatsApp ҳам мега маҳкам мекунем вай дар Россияда. Моҳои ами тирамода ё ноябр боша ё октябр WhatsApp ҳам заблокировать мекардиянд. Салом ба ҳама. Алейкум салом. Ноза айма кор кадистай. Салом алейкум. Алейкум салом. Апаҷон кулучте. Кулучама хела шуд. 4 сол пеш медодам ҳози намедонам ай киҷо метиям баро ки функсияҳои ютуб дига шудагия хоҳарҷон. Ноза ки гуфт ютуб маҳкам шуд. Ай шумо напай сурайё. Салом алейкум. Алейкум салом Пирзода Рустам. Бале маём хоҳарҷон. Ҳо Россияда ютуб маҳкам шуд. Ба VPN дроен стора. Ба VPN дроен вай бо ҳархи VPN ам кор намекарда. Хай чанд намуча скачат кунен кадомиш ки шуд амуша монен. Дур шуд кор накардост. Апаҷон созен Зайнабҷон созай. Шукронаи Аллоҳ, раҳмат хоҳарҷон. Созай нем пешимда эфир кадамам қахрсанда да пеши ҷай шиштай гӯш дора. Салом хоҳарҷон. Алейкум салом. Фатима канал дорем. Фатима влог канал дора духтаро. Дароен дастгирӣ кунед. Влог боша значит амихе пухтупаз ҳамаи чиза нишон метиҳанд. Салом алейкум. Алейкум салом. Ноза дурӯғ наго. Созен алейкум салом. Раҳмат нас. Кати намеша дар омада ба вайфай намешудай духтаро. Ба симкарта интернет симкарта қати мешудай. Наирам кадоме ки намедонист
вайфай қатъи ютуб дар омада нашидестай дар Россия фақат ба симкарта интернеташ. Ҳо биёен мегӯяна Фатима влог. Ноза ютуби ма кор кардистай. барои стирали машина. Алейкум салом, Умар Саидов. Майли нишон метиҳам стирали машинара вай барои тоза карданаш чанд лайфхак медонам, оли нишон метиҳам. Домашний вайфай киштан. Домашниётуна кишта. Вай аму домашниё ба фикрам фақат ами ютуб да кор намекуна. Ассалому алейкум. Сурайҷон созен хубен, духтаро шумоям созен иншолло. Алейкум салом, Раҳмат Наз, Закия шоп, Санкт-Петербург. Инаи магазинам духтаро чизои зур доштай, ба скидка қади доставкаш бесплатная Закия шопа. Ма урӯз ами канали амиро тамошо кардам. Вайш маъқулам шуда. Даждеви ки чӣ дора ку плашовкаи барои нами борониву хунукиёи тира моҳу баҳорӣ кожаняй. Надарои каналш тамошо кунед. Ноза VPN скачат кун, ба вайфай тамошо кун. Ютуби ма ба VPN кор кардистай, ай кор монда буд. VPN қатъи чӣ зиндагита нақл дорӣ? Барои ту нақл надорум, ту надро имина ҳами ту нигоҳ накун. Канали мардако нестай ҷа, канали занакай. Не мардакай, инами интерес неяша медроя, гапои занакора гӯш мекуна. Канали ма влогай, ма бояд нақл кунам. Калгон мекуна, дар ноша тоза мекуна, бо запах аст. Шумо ҳамаи стиралнитон агар вай дошта боша функсияи вай экобарабанай, аммо экобарабанара гиро мекунем, бе ягон средства мемонен мешува. Тоза мекунаша, ҳама запахша вай 90 градус қад ки мешува, ҳаму чизе ки дора аз таткои шлангода мебурора, тоза мешава. Пуштои стиралнида ҳатто ҷамъ мешава вай. Ҳам айна, ҳам аму ягон чирки ова мебурора ку, чирки аму либосора овқати амуҷода рис мекардай духтаро. Да ҳами стирални автомат. Шумо зани беҳтаринен, аҳсан ба шумо. Раҳмати калон. Гапои ширин доре, мара намегирӣ, ина боятай дига. Салом хоҳарҷон, созен. Алейкум салом, Раҳмат Наз. Салом, созен шумо дар ягон ҷо кор мекунен? Алейкум салом, Раҳмат Наз. Кори ма ютубай духтаро, баъд атомидро омадагем. Оли атомидро омадам корда, кадомида мефора қатъи группаи ма кор куна. Номерои ма да нависен, қатъи ма ҳамкорӣ кунен духтаро. Салом духтар Баҳноз, чӣ бизнесай инҷа ба? Алейкум салом. Инҷа канали влог, канали пухтупаз, канали лайфхак, ягон чӣ барои занҳо омӯхтам. Духтаро лайк монед. Хай барори кор нағз монед, паноҳ ба худованд. Раҳмати калон, апайгулсараҷон, паноҳи шумо ба худованд. Даромадан гирен, чақчақ мекунем, иншолло дастгирид мекунам каналтона. Ягон видео партуфтен мемонам, иншолло сообщества. Салом, алейкум салом. Салом, чӣ хел шумо апаҷон? Ман Дилафрӯз аз шаҳри Хуҷанд. Алейкум салом, Раҳмат хоҳарҷон. Сураҷон меги подписчикои хуб дорум, бале рост. Яду видеои мара соб монден, чандташ мадам омадиян, дастгирӣ кардам, подписатсия кардиян, ҳамашон дар раҳмат, айтани ма бо раҳмат гӯшон. беҳтаринам подписчиком, дӯстшон медорум. Ҳама занҳои хеле беҳтаринанда, занҳое ки дастгирӣ мекунанд, мефаҳманд якдигарира. Шумо дар Тоҷикистон? Бале, Душанбе дар Тоҷикистон. Ассалому алейкум апаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Алейкум салом, Раҳмат хоҳарҷони ман. Худованд шифоатия модарҷонам. Раҳмат, Фатима влог. Омин. Ассалому алейкум апаҷон, бахшиши хонатон чанд квадрат бошад? Хонага гуфтаи хонаи мо. Алейкум салом, духонага 51 квадрат. 51 квадрата духонага кадаги. Ҳамихе як плашаткаи калон буд, 51 квадрат, ба худмон баъдили худмон перегородка кадагем. Хоҳарҷон, коврики кухнӣ гирифтен соз будааст? Ҳо апаҷон, ҳамихе маъқулай. Ма коврики кухнӣ патш баланд нестай, патш пастарае, лекин хеле удобнияй. Хеле тагишки чармай, намечиртона, хушрӯай. Анами Саидамин Ҷаборов, то одами хуб мебудӣ, агар занак сифат намебудӣ, дар
эфири занако ягон чӣ намекофтӣ, изо намекашӣ. Салом Созен, алейкум салом. Кори хуб кардӣ барои чахчахкунӣ. Иншоалло кӯшиш мекунам ки чахчах кунем. Ассалому алейкум. Сози хуби дугонаҷон, фарзандо ҳама каса хубен? Зайнабҷон мачкнем. Алейкум салом, раҳмати калон дугонаҷон, шукронаи Алло, созем хубем. Ина Зайнабҷон пешимдай. Иншоалло кӯшиш мекунам ки кам кам эфир кунам, духтаро қати савол ҷавоб кунем. Салом, созен шумо дар Тоҷикистонен? Алейкум салом, раҳмат, наз, бале, Тоҷикистонда. Салом алейкум апаҷон, созен хубен? Алейкум салом, раҳмат, наз. Салом ҷон, алейкум салом. Кани қолинчара нишон тиен апа. Қолинчара видео када будам духтароко, дар видеои абзор буд, чӣ навистагем номи ҳамун видеора. ҳоле ҳамун видеора савоб фиристада мемонам духтаро хушрӯ тамошош кунен. Барои ки хеле ози нишон метим намефаҳмен. У видеода рӯшани хеле сиёмкада хушрӯ омадаге. Чӣ ба лайк камай? Духтаро лайк монен, кадоме ки лайк намондай. Ҳамин тоҷикои мо чӣ ба ихел бахили бесаводан? Апаҷон худтона барои беақло бенастрен накунем. Не хоҳарҷони ман, модари ғариб, ма хеле дига зиқ намешавам. Ма 5 сол шуд канал дорам. Аввало зиқ мешудам. ҳамхе эфир бисёр мекардем аввал. Баъд чӣ буд, вақти коронавирус буд, фақат дар хона будем, видео бисёр мекардем, эфир бисёр мекардем. Ҳам хеле гапора ма мешнидем. Ма просто ма мефурам ки ҳамун ответ шуда ответиям буфаҳма ки занакфелода иҷа ҷо неста, иҷа ҷои занакоай. Занакфелои хеле бачаҳои занакфелан ва иҷа ҷо нест. Бояд гуфтам гапш занам, баъд заблокиро чо мекунам. Барои ки ин эфири ма чӣ мешавад духтаро? Хеле ютуб да рекомендатсия метия, ай ҳамун ҳисоб ҳар хел одамо метавонанд дароянд тамошо кунанд. Ассалому алейкум, Узбекистондан ман сизни кузатӣ бораман, исмим Нилуфар. Алейкум салом. Ман узбекира намедонам, нек фаҳмидам ки Нилуфар будай. Хуш омаден, аз Узбекистон будай. Алиҷон Олимов. Аймо гирифтестай. Ассалому алейкум апаҷони ма. Алейкум салом хоҳарҷони ма. Алишер Алихонов. Ё бисёришон духтаро ба сайтҳои шавҳарошон медурад, барои номои шавҳарошонай. Ман шуморо дӯст дарам. Раҳмат хоҳарҷон. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Аҳамият натиен апаҷон ва ё бекоран. Ҳо хоҳарҷон медонам шон бекоран. ютуб да ҳарчи тамошо доран, яки нима мебурояшон ба медуроян эзмагӣ мекунанд. Салом алейкум. Алейкум салом. Зайнабҷон созай хубай. Фарик Фарҳодов салом. Созай Зайнабҷон, нағзайнем пешим дашти ҳардумон то қаем. Бароям эфир кардам. Аймо гирифтестай мега. Ма вай ҷавоб шад доду. Ман ба фикрам дер хондистам, дер кадистам, чӣ комментариё да ҳар яташда ҷавоб додистам. Мо казандаем, созай ютуб кор кадистай. Фарик мега. Худомандамам хеле духтарча ранги Зайнаб тият. Иншалло худоҷон шумодам насиб гардона. Амин. Салом хоҳарҷон. Обу свет дар квартираҳои Тоҷикистон соатаке ҳаст? Не. Алейкум салом. Обу свет паста яъне аймода. Мода свет ягон вақт ягон причина қатъӣ намбира, хеле свет намебира. Нозакани гап зан. Ассалому алейкум апаҷон. Алейкум салом. Сабр. Салом дӯсти азиз. Алейкум салом. Сладкая жизнь. Созен хубен апай Шаълоҷон. Хуш омадем ба эфири мо. Апаҷон чӣ ба сообщение намея эфир мекунед? Уведомленитон видеоҳо мебиёяд шумо? Агар видеоҳо биёя, эфир ман бояд биёя, барое ки эфир ай ҳамун уведомлени телефонтон вобастагӣ дорад ки шумо ютуби мара агар уведомлениша гирон када бошед, ҳамаи видеоҳои ман мебиёяд, шумо да эфирҳо мебиёя. Ганҷинаи Нораки салом, хуш омадӣ Сураё. Прямой эфир да. Алейкум салом апай Ганҷинаҷон. Созен нағзен. Раҳмати калон. Шуморам хуш омаден эфири мада. Ассалом апа. Алейкум салом. Ман дар шаҳри Челябинск ҳастем. ютуб ҳаст. Апай Маҳина куҷодаен? Салом алейкум. Алейкум салом. Подписатсиям кунед, мебиёя.
агар набошем подписаться. модари ғариб, раҳмат хоҳарҷони ман. ман аҳамиятшо наметиҳам. ман ая тайта заблокировать карда рафтаестам, чун кадоме ки гапои безе мегам, ман медонам ки ваён аму ай пишти экран бачаҳа ё ами мардакоан ё бачаҳои ёшанд медроянд, бояд хиёлшон ки ягон гапи хуб навистистай, хиёлшон ки ба ҳамин гапшон ягон каса чӣ мекунанд, давадид мекунанд ки ман пашолтум намебарам. мо намозомона алҳамдулиллоҳ мехонем, 5 вақт мехонем, қуръонам мехонем. Агар ки хиёл кунанд ки мо ягон занакои ҳар хелаем, хали фикр накунем, кадоме ки дар пишти экранам гӯш кардаиста бошам, хали бачако мардако, алҳамдулиллоҳ мо мехонем. шарт нестае ки мо дар ҳамаи ҷо овоза карда бигардем, барои худ мо мехонем. салом апаш. алейкум салом Давлатмо Қодирова, хуш омадед хоҳарҷон. кардагием аз, значит агани уведомления шумо гирён кардаги нестен. уҷода уведомление се вариант метиҳа ҳар як одамда. уведомление зангулаш хали сиёҳак боша, шумо да мебиёяд зангулаш агар беранг боша, вақте ки вай мебинен ҳами ютуб медуроен тамошо кардан мегирен, яке мебуроя. агар ки бо никагда ҳастаем, хали ки вообще намебуроя, подписаться мекунем, лекин намебуроя, хали вариантуша. шумо ҳаму вайша зангулае ки уведомленише вай сиёҳакай ҳамура зер кунен мебуроя. салом алейкум хоҳар. алейкум салом Нор Муҳаммад. салом алейкум. алейкум салом. алейкум салом духтаро ҳаматонда. апаҷон сози хуби саломатиёт наз. раҳмати калон хоҳарҷон. чхел медароем дар VPN аз качат мекунен духтаро, баъд дарунаш медароен, гирёнаш мекунен. инҷа чӣ гапай? чақчақ дорем занҳо қатъи. апа ответ наметиҳен? Не, ман поён да ответ додестам. Ман смсо да успед накардестам, барои ҳами оста оста омадестам, ҷавоб додестам. созен апа нағзен. раҳмат на Сабрина Мирзо Мурод. қавозотон фора. раҳмат. салом алейкум салом Дамир. ман на смсои Дамир да омадам. ганҷинаи нораки зинда бошӣ Сурайёҷон. раҳмати калон апаҷон. созен хубен чӣ ҳол дорен? раҳмат наз Мунира Ахмедова. ин ҳами хонада шиштем чақчақ кунам қати подписчиком гуфтам. апаҷон ҳамеша ба пеш, Аллоҳ нигаҳбон бошад. раҳмати калон хоҳарҷони ман, омин. худованд касе дуои нек метиҳа, худаш да ҳамихе дуои нек баргарда. куҷои Душанбе? тарафҳои 91 микрорайон марказаш. қариби марказ. ҳа фаҳмо. сози хуби дар куҷо зиндагӣ мекунед? ҳозир гуфтум ко Душанбе дар тарафи 91. салом алейкум апаҷон, ман шаҳри Москва. алейкум салом хоҳарҷони ман. салон связи номи вай аккаунтшон. пардат хушруки апа форид. и пардаи ами зал май худам нежняк вибор кардам. парда неким дароз шуд духтаро. ин ами пардара бинед аз замин расидагия. и парда калта буд. ин ами қабуд. ин ами қабуд ку ин ами болош ки ҳичи надорам, поёнаш куржива вазбинӣ кард. парда ки нежни гуфтам, ами гулш бисёр намефорид. ма ҳай мешава. оли хонаи кушодам насиб бирам, баъд пардаи чӣ мекунам. хали як хеле мегирам ки нами качестваш бо ира ба қувват боша, ира қимато боша. и уқа қимат нестай духтаро. и 55 сум буд, чанд сум буд, ҳаста 100 чанд сумаш ва ё ба қувватан. баъд айвош мекунам. апаҷон шумо одами хубен, ширин сухан. раҳмати калон хоҳарҷон Давлатмо Қодирова. мо ҳани дӯстон медорем. раҳмати калон хоҳарҷони ман Алишер Алихонов. Сурайҷон амирӯз овозҳои ширинта ёд карда будам. раҳмати калон мағфират. апаҷон ёд кардам. иншоалло дигар эфирда меом, овозатон хаста набошад. саломат боши хоҳарҷони ман Фатима влог. дигар духтаротон нестам? Не духтаром якта Зайнабҷон қати музи. кӯдаком дар хонаи хуштоманам. салом Сурайҷон. алейкум салом Санош. хуш омаден эфири мода.
ами тури пардаам хундам ами махқул шуд. Ман иҷода аввал лиён задум духтаро. Пардае ки ҳозир ӯ хона бурдум, аввал и хонада задумша. Лиёне ки ганда зур ба қувват ҳам хушрӯ ай мо рӯ парумон домай духтаро. Ина светора дидестен? Ман я берна эфир кунам. Рӯ пару домай. Баъд авусу натова гуфтам хай иҷа ман чиам дорам. Чӣ мегӯянд шай намира? Жалюс ҳам дорум барои вай нарӯ парумон домай. Қайтриза гап задам. Баъд пардаи чӣ карда будам? Лиён. Пардаи лиён кардам, баъд бозор рафтам, ира дидим и маҳқул шуд. Ура ӯ хона бурдуму иҷода бо нав гирифтим, тур гирифтим. Гуфтам хай лиёни хали спальни да хушрӯйда. Хали тур барои хона. Эру парумо ними одаморо ҷавоб надода будам. Тор заказ мегирен? Не, заказ намегирам духтаро. Привет из Омской области. Привет. Чӣ гапай ҷан? Чақ. Салом, чӣ гапай? Дача ман нав дуромадам. Алейкум салом. Алейкум салом духтаро. Кадомида ҷавоб надодам. Связ мурд. Связора буфаҳмед. шумо аз куҷои ватан? Аз тарафҳои Душанбе 91 микрорайон. Раҳмат наз духтаро. Салом доден, пурсиден. Ҳазор раҳмати калом. Мастона Раҳимова. Алейкум салом. Салом. Алейкум салом. Суҳроб Садриддинов, Гулчера Ташрипова, ҳаматонда алейкум салом. Марьям алейкум салом. Апа мара намехонед? Чиба вай мурдак интернет нав ина дидестам. Залатая Рамашка. Салом алейкум хоҳарам. Раҳмат ба шумо. канали ма реклама карда будед. Мехоҳам аз наздик шумо бинам. хоҳари апаш. Алейкум салом апаҷон. Иншолло мебинем. Иншалло. Фақат духтаракода ҷавоб мети апаш. Не ҳаммада ма ҷавоб додистам. иҷа номои бисёр аккаунтҳои шавҳарушон қатъия ҳаммада ҷавоб додистам. Эфир мурдак. Ман дер мондам. нағзи Сурайёҷон. Раҳмат наз Мастона Раҳимова. Апаҷон шукр мосозе. Салом. Алейкум салом Марьям Оиша. Салом сози хуби. Алейкум салом. Раҳмат наз Муҳаммад Юсуф Наимов. хубен апаҷон. Раҳмат наз Гулчеҳра. Салом сози. Алейкум салом Сабрина Маҳмадов. Салом апаҷон. овозотон Зайнаб Садовода Монанд. Алейкум салом. ҳамихали бисёр мегуфтанд Зайнабда Монанда. Видео мекардам Монанд мегуфтанд. овозомона пеш бисёр менавистанд. Алейкум салом. сози хуби апа оиладоре? Бале. Раҳмат наз оиладор. соҳиби 3 фарзанд. Ассалому алейкум. Алейкум салом. ин лайк мондам апа. раҳмати калон Давлатмо Қодирова. раҳмат. кадоме ки дастгирӣ мекунад раҳмати калон ҳаматонда лайк мемонед. Россияда вайфай куштагиян. Вайфай Россия куштагия. ози вайфай мо мурд. ма ба ози ини телефон вай дуромадам. Салом. Алейкум салом. апа номтон чия? Сурайё. Сурайҷон дӯст медорам. ҳамаи чӣ мея видеош эфириш барое ки дӯсти ман аз Ганҷинаи Нораке. раҳмати калон апаҷони Ганҷина. апаҷон ма шуморо доим менависем. бисёр чизора шумо гирифтам. апаи маҳинам ранги шумо ҳунармандае. саломат боши хоҳарҷони ма. Алишер Алихонов. ҳамин одаме ки қадри кори як каса дона, қадри меҳнатҳои навори як каса дона. ман ҳамон одаморо беҳад дӯст медорам. ҳамсояи манижа Давлатовае.
намедонам анижа давлат ва дар куҷо боша, хонаша намедонем. ба номи худованд бахшанда ва меҳрубон салом. Алейкум салом. Наҷибулла Ҳаитов. алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Алишер Ҷанзулаи. Салом, алейкум салом. Давлатмо Қодирова. Майли хоҳарҷон, иншаалло. Ма бисёр гипразем харид кунӣ мерем. иншаалло ки рафтум мерам, худо хоҳам. Салом алейкум. Алейкум салом. Меҳроб Раҷабов. Апаҷон хонаи нав харидем? Насиб иншоалло. Хонаи нав пешпардохт кардагем. Бизнеси чӣ шуда Сурояҷон? Бизнесам биёя бором, баъд бор бисёр заказ мекунам. Як бор гуфтум проба да бизанам, чӣ хел меша, чанд вақт да мебиёяд, чӣ хеле мебиёяд, качествора бинам, баъд размерора бинам, куч размеро савпадад мекуна. Бор заказ кардан мегирам. Озираш да ма барои худмо мекунам духтаро, барои бизнеси хали фурӯхтани намекунам, фақат оилаи худ монда. баъде ки хай бинам мегӯям ку пеш намедонем чӣ мешава. Худованд ки агар насибам бо бизнесам дода боша, мекунам бизнес. ҳозираша фақат барои худмон чиз заказ кардистем. Амқа посудаву чизо мебинам дар ҳамун сайт, ҳавасам мекуна, ҳоли ҷо надорам. Ҳамаи чӣ харидам, бовар кунед духтаро, ҳамаи чизи дар корима гирифтам. Бо мебинӣ, бо ҳавасат мекуна. Як чизои буромадагия. Сурайё номам. Салом апаҷони ма Созен. алейкум салом. Раҳмат Наз хоҳарҷон, оилаи тоҷик дар Америка. ассалому алейкум Созен апаҷон, ман зан як додарак дорум, камтар сохтагия келин кофтестем, як духтара камтар, ягон ҷошсозам набоша, меша апаҷон намеёвен. алейкум салом. Раҳмат хоҳарҷони ма. инами эфир да кӯя бинанд духтаро, ҳамаи сухани шумо да боша менависанд хоҳарҷони ма. иншоалло ки ёфтем, ҳатман гап мезанем. ман нав дуромадам. хуш омаден Зарина Холова. Салом Сози. алейкум салом. Лола Иноятулло. Салом алейкум. алейкум салом. Сумаш чанд сума? чира гуфте, нафаҳмидам. Америка Сози хуби бача Созе. апаҷон ма 8 моҳ шуд шуморо тамошо мекунам. аввало лайк мемондам, тамом ба гуфтум и апаҷони мо беҳтарин буда, биё нависам. ман иншоалло биём соқ саломат шуморо ай пеш мебинам. майли хоҳарҷони ғарибам, худованд соқ саломат бо сари баланд биёем ба ватан. иншоалло ки вомехӯре мебинем. подписчиком қатъи раҳмат барои духтаро, барои занҳое ки канали мада духтаракорам тамошо мекунанд, занакое ки нами подписчикои ман, ҳаматон даҳзор раҳмати калон барои лайкову комментариҳои хуб менависен, дастгирӣ мекунен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар куҷое набошед, худованд нигаҳбонтон бошад. апай Суроя Созен. раҳмат Наз хоҳарҷони ман. салом алейкум салом. Аббос. эфир мурд, чӣ шуда? Ман на поёнда омадам, духтаро, эфири ман мурд. эфирмонҳо часпида буд, соз шудак, ман на поёнда омадам. очатон соз шуда? очам шукронаи алло личени кадестиян, сози соз нестан. хай шугр камтар бояд очаи ма чӣ қадар дам бигира, одих куна, асабоша ором куна. оли личени кадестиян, оли курсша шаванд, чанд курс падрият мегирем, иншоалло ки наз мешаванд. салом алейкум салом. апаҷон шумо киҷо шудаи 91 мо доми беби шоп даем, чота ҳами домотон ранги доми мо ҳай. мо ҳамсоятонем беби шоп, шумо доми беби шоп даем, ҳамсоятонем. оли ай доми худмонам мумкин бурои подписчиком. ман нав смсои поён нахондам. домтона сиёмка кардам, диден доми беби шоп. ганҷина норак. Зайнабҷон лайкамоне нагуфти ко. Ма Зайнаба хабка гуфтум, моли бисёр гап назани, барои чӣ ки иҷа эфир нидила дитяи кадагия, гуфтум яке эфир ма маҳкам накунан. бечора гудак ма ҳоли гап назан. Хаб када шита.
духтараки послушная духтари ма овоз намебурора беҳуда. Ки дар шаҳри Челябинская Мадина гуфтай апа тур заказ мегире? Не хоҳарҷон ман заказ намегирам. Фаришта давлат ва духтаре ҳамиам гап шуд. Мардакои беақл намҷа фаҳмидисти ки занак эфира бурдистай 10 бор гуфтем. Салом алейкум салом. Амиҳозда ман ҳамапаҷо мехоҳам бинум таи доми 91 доми бебишоп насиб хоҳарҷон мебинем иншаалло. Салом салом амалай Зайнабҷон чӣ хелай мемурам дар Чашмакош ошиқи Чашмакошам. Алейкум салом. Шукронаи алло нағзай созай инами пешакам да шиштай. Салом сози чокади. Мияхе кичуше меречку кадо маҳоли ама мидарани ютуба хушру намефаҳмам духтаро. пайсураи раҳмат барои рецептҳо. Саломат боши хоҳарҷон. Фақат тамошо мекунам ҷони апа духтар дамқа дустак. Раҳмати калон апаҷони ма. шумо беҳтарине хоҳарҷон. Раҳмат апаҷон. одамо намедонанд чӣ бигана. ҳами айдастаи бесаводиву бетарбиягишона дар ягон ҷо соз намегиранд. баъзеҳода и ҳамада дахл надорад. баъзеҳода апа ҳама корото накорад ни тозакорен. ҳама видеотона мебинам. раҳмат хоҳарҷони ма. аҳсан ба шумо. раҳмат апай Ганҷинаҷон. салом алейкум. алейкум салом ҳоҷи раҳмат ашшуруф. салом ман модар аз Москва. видеош ма тамошо мекунам. дар бораи курси пиндодо гуфта будед. ман курса Москвада харида будем ёд гирифтам. бор заказ кардам бором расид пасудаҳош нағз буд. алейкум салом. мошаалло хай пасудаҳош нағз боша вай бо сифат дора ба фикрам. хай ҳамин бизнеси пиндодорам беҳтарине агар касе ки айҳудаш бурояд не ки ҳоли ман сифатоша як бор бинам либосада мегум чӣ хел боша. номиам приложения ихтиёр бор заказ кардагитон чи апаҷон? пиндодо. салом алейкум салом. нестаг ассалом апаҷон модаратон соз шуд. алейкум салом. шукронаи алло хоҳарҷони ма озода раҳимзода. салом алейкум. алейкум салом. салом алейкум апаҷон. беҳтарин пухтупазо доред. ба ман бисёр тамошо мекунам. алейкум салом хоҳарҷон. раҳмати калон. мариям салом аз регар. алейкум салом. салом алейкум хоҳарҷоном. алейкум салом апаҷон Гулдаста Ҳайдарова. салом алейкум ҳамватанон. алейкум салом. созен хоҳарҷон. раҳмат нағз апаҷон Раҳмонова. апа давлат муқодирова навистай апа шуима тез қаҳр мекунад. дуо кунен ҳама каса бигӯен соз шава апаҷон. иншаалло дуо мекунем хоҳарҷон. оли нағз мешаванд. оли мумкин ёшен. оли сину солтон рава ҳамаш нағз мешава. мардакам ба ақл мешава. ёшида ҳама айрӯи рашк айрӯи ҳамаи чи ҷанг меша зиндагида. баъд сину сол мерафтай ҳамаш нағз мешадай. мардакам ба ақл меша занакам.
Эя чӣ гап мезадаӣ? На фурат бурӯ охӣ. Ман барои ту гап назадистам. салом хоҳарҷон, шумо ягон ширкатда кор мекунед? Алейкум салом. Муҳаммад Амин нависта. Ман ҳамин ширкати Атомида кор даромадагиам. Единственный ҳози Атомида. Барое ки ман ҳамин тоннал ниша харидам, ин пешимда мондаги ҳамин рӯз бо кардамша. Ҳам солнцезащитный дора, ҳам чӣ дора духтаро? Коллагени золотистӣ дора таркибшда, беҳад нағзай. Баъд ин ҳамин дарунаш запасной чӣ дора? ин ҳамиҷаш дуттай дига запас дора. Выгоднияй, качествашда гап нестай. Ман да ҳамин як гирифтам, маъқул шуд, ман кор да даромадам. Бовар мекунед, ман барои ин ҳамин даромадам. Кор да даромадам ки чизош качественный будай. Ман ҳар чиро истифода намебарам духтаро. ассалому алейкум апаҷон, хеле бонуи пурҳунар ҳастен. Дӯстон медорум. Зайнабҷон да салом. Алейкум салом. Раҳмат хоҳарҷони ман. Ина Зайнабҷон ва алейкум салом мегӯяд. Ҷаҳонгир Тоиров. хоҳар барои эфир мехоҳам пурсам, чӣ хел мекарда бошам, наметонам. Ҷое ки видео медроен апаҷон, ҳамуҷода вай кунен. Навистагие ки шортс навистагие, аввал видеоҳай ба шортсай, баъд прямой эфир навистагие. ам прямой эфирша меҷиқем, вибур мекунен, баъд ам чӣ хеле ки видео мепартоен ки ай ҳамуҷай. Иси вай ранге ки гӯё ки медароенда чӣ хел фаҳмону. ҳамн прямой эфира вибур кунен, тамом ҷиқидан мегирен, вай уҷада дали менависа, эфир сар мешава, болош да худаш маълума ки ном ягон чӣ менависен эфирда. Эфир мебурояд тамом. Уқай хеле қиин нестай. Як бор кунен ёд мегирен. салом ситораҷон, худованд беморотонро шифои комил ато гардонад. Алейкум салом, раҳмати калон, омин. шумо ниҳол дар куҷоин апа? Дар Душанбе. блок кун ҳаромуша сураҷон. Ваё аними эфирма случайна меброян, хил мекунан ки ягон одамои ваян. ҳарчи фикр мекунан. Дугонаҷон, парвона ки вайро блок кардестам, ман поёнда дер кардестам, я тайтам хондестам, заблокшо мекунам. смс-а успед накардестам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Наҷибулла Ҳаитова. Салому алейкум. Ҳамара гапи баъд гуфтен апаи Сураира нагени, апамо наворҳояшон фоидаовар, ягон навори бемаънияшонро надидаям. алейкум салом, раҳмат хоҳарҷони ман. барои иққа дастгириҳотон, барои ки мефаҳмед. занако ба ақлан, шери Душанбе. Ты биза бирайҷа. Ҳама ба ақлан. аммо худат ба ақлша эфири занако надро, тамом. Ин ҳамиқа кори осонай. худат ба ақлша эфири занакода вообще надро. иҷа ҳама занако ба ақлан, ҳама занакои хонашини ба маъниян дар эфири ман. ягонташ ранги мегуфтагиҳои худат нестанд. ман шумо дӯст медорум апаҷон. аз Россия тамошо мекунам, подписчиктоном. Саид Ҷалолов нависта. раҳмати калон хоҳарҷони ман. ассалому алейкум апаҷони ширинзабоном. шоматон ба хайру шодӣ бошад. алейкум салом хоҳарҷони ман. шоми шумоам ба хайру шодӣ бошад. осинот софи шумоен? Не. апаи креми дастон чанд сумай? И дар Тоҷикистон 300 сомон гирифтам, ба рубл ба фикрам 2,500 рубл буд. ҳамира 300 сомон. 3 дора меарзад духтаро. дуо кунем беморӣ вазнин дорем. беморитона тезтарак нақш шава, аз ҷониби Аллоҳ шифоша интизорем. салом ай восеб ба фикрам. алейкум салом. алейкум салом. ассалому алейкум. алейкум салом. созе намакаса. раҳмат нарз хоҳарҷон. ассалому алейкум апай Сурайё. Ман аз
шаҳри Тольятти. Ба ман хеле писанд астед. Ман Мавлуда. Алейкум салом. хуш омадӣ Мавлуда хоҳарҷон. назар апа эфирто мечаспа чӣ ба охи эфири мағози ба чӣ дуромадагай вайфай кор накадисе зайна кадис ози ма бу ба вайфай кну вайфай мо як мурдаг ма ба телефоном чӣ кадам ина вайфай бо соз шудай бо вайфай гирён кадам як связ меша духтаро мода Тоҷикистонда ами вайфай неким нағз кор мекуна худо ба шукр созена пайсураё раҳмат наз хоҳарҷон фараҳноз ҳаматон сӯза подписчиков. бо ма смс оқафо мондуме бале апа миятаҳай раҳмат хоҳарҷон салом алейкум созен лайло нависта алейкум салом раҳмат хоҳарҷон салом ба ҳама алейкум салом Тоҷикистона иҷа қамечаст папаҷонҳо Тоҷикистонай вай связи телефон қати вай буд ози ба чӣ кадамша вайфая бо гирон кадам раҳмати калон апаҷон ман аз шаҳри нав ҳастам беҳтарин хоҳарҷони ман шаҳри навда хонаи бобомай очагим дӯст медорам ай кӯдакимон бисёр мерафтем уҷарам қа дӯст медорам нас худатсозӣ раҳмат пиҷама заказ кардам качество аз хитой наз буд ман 25 сол шавҳарам москвада кор мекард ман фарзандои хонада тарбия мекардам дар ёшӣ тоқа мекард шавҳарам ҳозир ки миёнасол шудааст бегаҳ зиқ мешавад пиҷамаош нағзая паҷон ма насиб боша пижамам биёя вай мекунам нишон метим духтаро пижама заказ кардагим ай пиндодо нишон метим качестваша размерша ҳоли таваккалӣ заказ кардагим намедонам чӣ хеле меомада боша хай калон боша майда боша подписчиком да мефурӯшам неким вай сифатоша отзифоша уҷа отзиф дорада ам пиндодода мехонӣ ки ку ҳамо чанқа одам аю харидорӣ кардагиай чӣ навистагиай дар борашон ҳамаша перевод кардам ҳама таъриф кардагиай ки зура ами хитоиёхчон харидагиан насиб боша чӣ мекунам нишон метиём ай ма ютум безеб кор мекунам салом апай сураёҷон хаста набошед алейкум салом раҳмат хоҳарҷони ма ваҳрам ваҳрамӣ номи аккаунтчон беҳтарин видеоҳо дорем шумо раҳмат лайло хоҳарҷон ассалому алейкум хоҳарҷон фарзандо ҳама каса назин аз питер салом алейкум салом апаҷони ма раҳмат ҳама созан тахмина апа хай ман рафту намозхонӣ биём давлат мо ходӣ ва майли хоҳарҷон рави намозотуна хонед зайнабҷон созай шукронаи алло инам иҷа планшет да дасташ тамошо дора беззвук барои шумо овоз наброра автор нақапа ютуб апа шумо чира реклама дорум ма инами креми вая танални кушон мега и ай ширкати атоми пуштшда атоми уҷа блес дора хуш наметава ина духтаро ай ширкати атоми диюм номерша гирифтагиам ина меам қамада маҳқул шуд ма ҳами ятара харидам ма кор намекардам духтаро мара ҳами қавдама мепурсидан ма кор накунам намекунам ҳеҷ вақт дурӯғам намегӯм ки не ма кор мекунам шутоби ки мара бовар кунанд не духтаро ҳами гапи дурӯғ баракат надора ма ҳеҷ вақт намегӯм омӯхтаам нестам дар гапи дурӯғ мами кор да дурӯғ ҳамира гирифтам ира зани ҳеварам аввал гирифт зани ҳеварам ай ҳами харидорӣ кард маҳқуло шуд баъд ма чӣ кардам заказ кардам
ҳам қафорид ма дар рӯи ӯ дидам ҳавасам кард. ҳам хе рӯш виснушка дора пӯшонда виснушкора рӯ ялт ам хали блеск задистай. Ба ман гуфтам биё ман ҳам заказ мекунам ки форид ма. Ва гуфтам агани бо регистратсия мекунам ки хай бисё барои ки очам чанд чи заказ кард. Ами худи ба худи худ монужа ами чизи качествени махқулае ку мегири дорош ҳамаи чизоша. Баъд ами худи ба худи заказ кардем. Ба корда дуромадам гуфтам хай зато ҳам арзон мегирам ҳам хай насибам да боша мешава ҳамаш. Мешем соҳиби ягон чи. мои шаҳри бохтар ҳамаи видеоҳои шуморо интизорам. раҳмати калон хоҳарҷон. зайнабҷони холаши овозшави бирора по метарса не пас гап задестай овозша худаш ака иҷамо ози вай кадем кудака вайша гирифтем гуфтем ба уҷа диладите не диладите мо не диладитеш кадем гуфтам хай қа гап назана эфирмона маҳкам накунад не хай гап зана кам кам паслушная духтари ма хаб мекуна. Ассалому алейкум апаҷон созе назин. Алейкум салом раҳмат хоҳарҷон. Фирӯз Азизов назар мо. Ассалому алейкум апаҷон созе назин. ҳама каса хушавандаи лайк подписатсия фаромӯш накунен апа хоҳаро. раҳмат Оминаҷон барои дастгирӣ. махфӣ набоша хонаи боботон дар киҷои шаҳри Навин дар қишлоқи Маладёш баъд чӯзӣ мешава дар қишлоқи Маладёш ай хонаи бобом. салом апаҷон ин сайти пиндодо гуфтагитон ҳамаш бо хитои навистагӣ кучхел заказ кунем чиза илтимос гӯед переводчи ки инами Google да медуроен якта якта перевод мекунен скриншот мекунен мебарем ҷода перевод мекунен ҳоли я программаи транским чияй ҳоли ҳамура ёвом номи аниқша дар видео мегум духтаро ваяй якта якта бурда дар Google перевод кардагиам. ман занам Насибҷон Ҷумаев наистай қариб 3 сол мешава апаи пудрашай и танал нияй ҳам амира мекунем пудра дар кор нестай дига ҳама рола бозӣ мекунам. парда чанд сум и парда ким кай буд па приколу навистестен ё ҳамихел метрша 55 сомонӣ гирифта будам. ҳама каса хуш омаден лайк подписатсияро фаромӯш накунен. Оминаҷон дастгирӣ дора ҳами атомии крем дора ки доға равона дора ман як видеода дидам креми хали доға беран кадаги равондагия хали ҳаму просто ҳами телефоном дайда намеша ки нишон тим ҳамура ҳаму видео буд ҳастай кремои ҳам хали духтаро. апа сурай ма ҳамун занаке ки дар Қазоқистон будам гап мезадем ҳамуюм апа мегум ку ҳами Шорух номи знакомияё лекин ки боша бо айвосе навистай ақлам нагирифтай. Созен хубен хоҳарҷон саломатиётон созай омаден Тоҷикистон омаден беҳтарин видеоҳои зур дорен. Зайнабҷон нишон метиҳем чанд қашна демша иншолло нишонаш метиҳам ҳози нишонаш тим яки эфирма маҳкам мекунам мони диладитеи кадаги будем хоҳарҷони ма. ман дар Москва бурома аз душанбе гирифтам 1 килобор 35 сомон гирифтам. духтарам бояд таваллуд кунад барои духтарам дуо кунед худам нестам зиқӣ мекунам худо шуморо набирадор кунад омин. раҳмат апаҷони ман худоҷон соқ саломат духтартон таваллуд кунад бо 4 ишкили дуруст сиҳату солим фарзанди солиму солиҳа насиб гардонаша ба осонӣ таваллуд кунад мушкилоша худоҷон осон гардона омин. ассалому алейкум апаҷон чӣ хеле крем номша бигӯен марам бихарам аз ширкати атоми духтаро кушон инами атоми инам халияй кушонай ози коробкаша Зайнаб биёра калонай бо дута вай дора запасной дора духтаро инаи коробкашай инамияй бо дутай дига запас дора Зайнаб иш мекуна. апа хемохем надорен чанд сумай
хемохем ҳастай фурӯшида хемохем рости гап ман нархи аниқша намедонам. личкам да нависем касе харидорӣ бикна ма вайшо мекунам. наша аниқ мефаҳмам. нами дута гӯё ки запасной дора и тамом мешава бо иёра мемонед. на пачкаша бинем ё накшудагие на олям яташку хелаш на кай видео када будам 8 март гирифта будам духтаро ирама. Иҷаш карочи губкай. ой нада метавем бачаам бахкам бумоша не наметавем. ина духтаро 8 март гирифта будам то ҳозир оли ҳаташ тамом нашуда. ҳар рӯз намекунам, ягон ҷо рафтам ҳамон вақт мекунам духтаро. апа зинда бошӣ, дар касбу кортон баракати апаҷон. раҳмати калон оминаҷон. омин. ассалому алайкум. салом. саид идрис мусулмонов. апа ҷавоб тен илтимос чӣ навистем? ма гаптона надидам. неким нестайга. насибҷон ҷумаев нестай гаптон вайшдаге. ютуб баъзе смсора маҳкам мекунамада наомада. хай модари хуб фарзанди хуб тарбия меёбад. худат мошоллоҳи. раҳмати калон дугонаҷон. ябора ми крем дарунша нишон тиен. нишон додум ҳозико чия ё ия ман навхондестам. ман бисёртаи влогоишро тамошо мекунам. апаҷон сирои пухтупазунам меге. раҳмати калон апаҷон. саломат боши хоҳарҷони ман. ман ҳамаи чи ҳаста дар ҳамун видеоҳом рецепто қатъи ҳамун чизи нозукӣ дора гап мезанам ки касе чизи паза маҳсулот шайф нашавад. духтаро Касе дреша гуфт нишон тиен. на нишон дадам. Кай мо ҳамира неким ҳама таъриф мекунам. ҳо ина минағзе ойнаша истикнем. ина хоҳарҷон ина миҷада тар мекунен. И карочи. тар мекунен мехе мебура ина буромадестай. ина и ҳоли диюм номериша иқа сафед мекуна агар як ойнашда мету. зайнаб дар таи чашмуш кадист. ҳо шукрунаи худо соз ҳама нағз шумо созен хубе саломатитон аст. раҳмат хоҳарҷони ма мо ҳам созем тинҷем. шорух як подписчикам ба номи хеле шорух бачагӣ мондаге лекин занан. апаҷон илтимос ҳамун кремтон артикул шамоне ман дар русия манам сабзинаем илтимос и артикул надора хоҳарҷон и ай ширкати атоми кореягиай мада нависен. оли ма номерома дар киҷо монам ки шумо бояд тонен мада ҳамихе гап мезанам нависен хай номерома сахранид кунен 918 82 30 ватсапи мада нависен. ма чӣ мекунам ҳамун россияда бошен доставкатон мекунем. ҷо одамомон ҳастай ҳамин наставница москвадай кадоми россиядай любой точкашда доставка мекуна роитон мекуна. зайнаб кадай наков бумо гудакда мумкинестай и қараке ки ҳамун гирифтагира дарушагида сафед шуд. зайнаб фараноз не рақами душа гирем. фараноз якмуш слишком сафедай ма ду гирифтам ку хали саб сафед мекуна нака бача мумкинестай кудакда амои қараки да губка шуд ку поли даруша кида мегудак саб сафед шуд. ҳо рақами душай рақами дай бима нишон ина дим шай подписаться к ней лайк робон. асмо салом апаҷони ма. алейкум салом хоҳарҷон. хонатона нав харидаге? не хонамона соли 2019 харида будем. апа мечаспа агани вайфая ё апаҷон шумо ягон ҷода хондагиен кандидист ки ҳама пухтупазора ба дараҷаи олӣ мепазен ҳавас мекунам. машаалло раҳмат хоҳарҷони ман. не ма ҳеҷ ҷо нахондам ҳамаш ҳами ҳавасу диққат метиём ай ҳами интернет ай ҳар ҷо рецептора не ки бисёр рецептора ман авторски мекунам худам
ҳамун рецепта дигаргунӣ мекунам. Чанд рецептое ки дар канали ман ҳастай ва ёра ман худам бировардагим духтаро. Печени лодочкара ман худам бировардагим. Ай худам рецептша кардагим. Айрӯ ҳеч ки даги нестам. Зебрара бисёр ай уҷада духтаро. Як хелша ай ҳар ҷо ми рецепт чӣ хела ай мебини ҳавас мекунӣ. Неки ман ва ёра дигаргунӣ мекунам. Апа дидим раҳмат, саломат бошӣ. усмон Саидов, салом апаҷон, созен хубен? Алейкум салом, раҳмат хоҳарҷон. манам задам апаҷон, аккаунтум ба номи шавҳар май проста. Бисёриҳо ҳамин хелам ба номи шавҳарашон медроянд. Салом, алейкум салом Абубакр. Зайнабҷона нишон тиен. ҳози биёя рӯша шуштанӣ рафт, таналира шакид бо рафт шуштеста. сӯзаки хубаки ҷонӣ, раҳмат наз. Рӯша шутай ку нарафтай духтаро. Ҳамон хелая? Рӯра шутай танали нарафтай духтаро зур будай. Апа кремтон барои чӣ? Крем танальне сафед мекуна. Доға ҳамаи чира маҳкам мекуна. Ассалом апаҷон. Алейкум салом хоҳарҷони ман Муҳаббат Раҳимова Фарҳан. Зайнабҷони апаш дар чашмакҳои хушрӯд. Не ҷа биё я чизит кунам. Не ки эфир ма накшам бо ютуб мекушам. На таналира кадай. Губкада дасташ. Растшовка дора бо. Раф рӯша шуш танали намерафтаем. Не як нагирен, ҳами душа бигирен, як саб сафеда и худаш ҳами диимаш ҳам хушрӯ сафед мекуна. Раҳмат Оминаҷон барои дастгириҳо. Апа кремтон барои чӣ? Танали духтаро. Барои сафед кунӣ, доға маҳкам мекуна ягон. Барои маршинкаво. духтаро кадомед ки мада навистагиен, ма чӣ мекунам? Ма эфира тамом кунам, бикушам, баъд ҷавоб метим дар WhatsApp. Аллакай чанд кас навистайма. Блинчика ҳам қасол мепухтам, ай 3 дона зиёд намеша, рецепт шумо пухтам 30 дона шуд. Саломат боши хоҳарҷон. Всем салом. Алейкум салом. Чо кадеси апа? Эфир кадестем. Сӯзи апаҷон. Раҳмат наз хоҳарҷони ма. Худова мушкилашон осон кунад. Саломат сабр. Наку бача. Кремтон танальни ҳо, танальни. Яким губкаги. Чам ба фикрам драни як галадора губка кадан ҳарҷо шатар кадан. Маҳкамш бача. Я ҳафта сафед мегарде. Намерафтай боля шуш нарафтак. Канали зуд неким, ҳамаш духтаро мада форид неким. Раҳмат хоҳарҷон. Апаҷонам печени лодочкатона як бор нишон медоде, навор мекарде ба вақти бекоритон. Партуфтагим дар каналам ҳастай хоҳарҷон, печени лодочкара дароен, аммо номи видео печени лодочка навистагим. Дароен тамошо кунен. Амёра ма худам вай кардагим. Авторшон худам, айрӯ ҳеч ки нестай, рецепта худам гӯё эҷод кардагим. Зайнабҷон лайк амондам, 31 лайк ина. Раҳмати калон.
ой қақшироак Зайнабҷон шумода монандай ҳо хоҳарҷон монандай ман Зайнабҷон гуфти бибима ки фасониё такади ҳам қаҳвас дора биё макияж мекунамат мега мара ҳавас мекунам апа ҳами дегои умес реклама карден аз мастерок дар корвон боша ҳам чансим боша сифатш ҳам му сифат боша дар корвонам ҳастай духтаро ами вай умест корвон дамастай нархҳои корвонане ки ма бисёр аптоиш мерам ина якум дарвоза да подвал да тарафи мирзолотайкоай тарафи тиллофурӯшҳо ҳастай якум дарвоза подвал пеш пасуда бад ҳамуҷа ҳама подвал пасуда шудагия ҳам хариядош бисёре ҳамҷодам омес ҳастай ай ҳами 1,5 сомон омеси корвон сар мешад то 2,5 2800 буд я медонӣ моҳҳои ноябр буд ма уҷара дида будам ана ба поён аптовида ҳастай уҷада омесош вая як ҷода дидам ҳамун бача худаш гуфт ки апа эронай оригинал туркирам дорем гуфт 1800 2000 гуфт пеш буд ваям ҳамун моҳҳои октябр ноябр пасуда сиёмка карда будам ана ҳамун вақт буд ҳозираша намедонам хоҳарҷон сифато фарқ дора ҳастай эрон бировардистай хитояй бо инами чияй турсия омез худаш турсияй лекин ҳамун омез знака мезадиан духтаро ҳушёр шавен вақти гирифтанда коробкашам бубинен ҳамун дег вазбинак боша маълумай чизи оригинални ами қапидагитон маълумай салом алейкум апаҷон созен ҳама каса алейкум салом раҳмат хоҳарҷон муҳаммад хуш омаден анами рақами дыша бигирен хоҳарҷон рақами ду ами сабзинада хушрӯай сафед мекуна якумаш баъд ия хеле мекуна ку духтаро ия хеле мекуна хеле ки маълум намеша тонали кадаген естествени кожаи хитон бори меша просто ҳамон одам сафед шуда светли шуда инам халия пеш пудро буд таналиё буд мекарди маълум буд одами сабзинара кабуд мекард ай дурӣ мефаҳмид ки танали када и хали нестай и идеални мекуна ҳай честна мисол чӣ гапи дурӯғ бигӯм чизи арзон нест ки ма ами отзифа честне метиям мехрем хоҳарак ширнака ки раҳмат гонаҷон рафт ози ай пешум усу рафт кухни рафт апаҷон гапои ҳаромро удали ку мекунам удали дозиам ягон та ай пешум бурая удали чӣ кадистам ягон гапи хушрӯш мегум ба удали чӣ мекунам кани ҳамо айзогиша буромад удалит кадай дидӣ касе будай нестай ман наёфтумша бетарбия даам хеле бетарбияам бисёр анохе айрӯ бетарбиягишона ягон ҷода ягон кас нақшшон намебинай хеле одамора ки ҷое меран ҳамаро шарманда кадагиан анем баъзеҳода ҳамҷа мумкинем хеле одамои баақл медуроян ку ҳастаем хеле мисол мардинаам бидуроя интересоват кунам медуроя мебурая неинтерес неяша вай одам баақл аведа дар кор нестай гапи занако ҳам беақл кишид ба ҳар кор мекунам ҳам худованд ақлаш надодаям хеле одамора ай ақл қарз дорам барои ҳамо мада хемухем дар кора меган хароб мекуна ростай апа неки намедонам ҳами отзифи хемухема дорӯи нағзай меган зурай меган ма очамдах мегирам насиб боша ҳами хемухем ҳама ми дарде ки гуфтагия қариб ҳамашда муда дар корай ҳами доруа гирифтан дар корай ки моли отзифи вайша намедонам барои витамини очам камай анемия доштан бояд ма бигирам барои харобшавӣ диета кунем ҳами одам агар бихоҳа фариб хароб шава мешава барое ки и дору агар гирен ки бо витамина яке апетитона хушур куна бо бихӯрен ҳич вайда ҳич гуфта наметонам шумо старатса кунен кам бихӯрен ҳами шаб пешаи хор рафтан бисёр нахӯрен хамирӣ ами остоста режима камтар кардан гирен хароб мешавен бе ягон чиям апаҷон кремтон аятоми айҳо хоҳарҷон аятоми мунис будай ки будай худша айзоги хча остак ҳуй хур смсша удалит кард иззо кашид
чӣ гузӣ гуфт? Ман надидим смсша, ман медидим ягон гапи хушрӯш бо ҷавобш медодам. салом алейкум Созенапа. Алейкум салом раҳмат хоҳарҷон Замира Тиҷи. узбекира намедонам духтаро чӣ гуфтанд. бесоҳибай Уминаҷон парвош накард ва як бесоҳиб дуромад, бо дид ки иҷа ҳама ба маъни ва изо кашид буромад. ҳозир ман ҳамин Мунис Саид ва дар болои баъд буд дидим ки смс шудали та ҳеҷ корш накард. ҳозир ман вая заблокировать мекунам. У будагие бетарбияра. барои ҳамин ку духтаро бисёр ами занҳо ку эфир намекунанд. Ай дастаи инам хали гапҳои ҳар хел ҳаромора эфир намекунанд занако. Бисёр каналҳоро аҳамияте намекунанд. салом алейкум салом. апаҷон айкиҷоза кас бикунем. номерои мада нависен, Россияда бошен доставкатон мекунам. Россияда наставникам да ҳамун Россияй 918 82 30 40. номерои мада нависен. ай атоми, танали атоми. ами крем чанд сумай? Тоҷикистон да 300 сумай Лайло. Дар Россия 2500 рубл. номи танални фирмаи атоми чияй? Корейскияй. чиста закя чиста ай чӣ боша? Аму Турсия боша зура умес. Аки нами ҳози ай ҳар ҷо мезананд, дурӯғ меган. Лекин ман магазини мастерока барои чӣ нағз мебинем ки чизои босифат дора. Коронам ҳаста, коронам у риядоша чизои босифат дорам вайорам ҷои пасу дошта. Риядое ки якум дарвоза. Набини 1000 худаш чанд сум гирифтем бо доставка доштай. апаҷон ман омадам. хуш омадӣ хоҳарҷон. намозто нахонден? як бор дига номероятонам бигӯед. 918 82 30 40 ватсап омай духтаро. кадомида танални дар корай кор кардания регистратсия дар ҳамун группаи худам регистратсияшон мекунам. нависен. мекунем заказ мекунам. ман як танали доштам духтаро пеш. ман аввал Америкае мекардам. ба гуфтан гарманалния дига Америкае чизоша истифода набурдем. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш занакҳои тоҷикан ҳама касат. инҷа смсҳоро бисёр шуда тез хонам. апа харалак подписат. Оминаҷон раҳмат барои дастгириҳот. апа глазур ки дар болои торт мекунен чанд сумай шоколадни глазур? 33 сомон хоҳарҷон. Мунира Ахмедова 33 сомон мегирам. эсроҷа ҳамиянати хеле ҳаромо бисёр ай худо хоҳршон кунам. дугонаҷон худованд ва ёра задагия ва ё чун я беимонанд барои ҳами чихел даҳанаш забонаш да ҳами гапо мепечай. худо бехабар меган ёрако. ай худо бутарса одам якумш эфири занако намедроя. дуюмаш ягон калима гапам намега. ҳами худаш сухани баъд дили як каса ранҷондан худаши гуноҳай. ҳамиёра намедона охи бароям бехудоам ва ё беимоно. хоҳарҷон Сафар Қаландаров. ман аҳамиятшон наметам. ҳозир ай пеш мея бор дига бурай ман ҳамуро заблокировать мекунам. кофтестамаш. фаҳмо раҳмати калон апаҷон. пироги мураббоӣ насиб нишон метиҳам. ассалому алейкум апаҳо соз ҳастен. алейкум салом.
раҳмат хоҳарҷон. ман атомида кор мекунам беҳтарина таналкашо таналиёш зура ма ҳичира дахтаро ам чизе ки истифода барам тавсиятон метиҳам. Танали пешина ва намедонам куҷои давлӣ мондам ку вай аввал нағз медидам зурай мегуфтам ира кадам ура дига намекунам барои ки вай мекунӣ хиёл мекунам ки ранги ихи зур нестай камтар дарун намешиштай ма хиёл мекардам нағзай хаку слишком безеб нестай соз буду и боз зуртар ира ки кадам гуфтам дига барои худам жилет намекунам дахтаро ҳеҷ вақт барои худтон жилет накунед. крем солнцезащитнишам беҳтарина махтум истифода мебарам ҳамаи чизи зур буда ҳами ширкат мада маъқул шуд чизои качественӣ дора. апаҷон ассалому алейкум. Алейкум салом. ӯ худаш фаҳмид ашибкаша беномус фаҳмид ашибкаша тоҷикира намедонам. Анна навистестен ку тоҷикӣ саломатиётон созай раҳмат наз иҷа ӯзбекистонам даромадистиян ӯзбекӣ менависанд и рекомендатсияда мебуроя эфир ман намедонам ҷавобшон дода натонистам намефаҳмам. Салом апаҷон. Алейкум салом. ана охи тоҷикӣ навистен ку ана охи амра гуфтестам ки тоҷикӣ навистестан апай суроҷон аҳамият натиен ӯ беақла хоҳарҷон аҳамиятш наметиям нобудш зиқам намешама ма чанд сол шуд омӯхтаям акма пеш эфир мекардем намхали ягон кас ягон зиқ мешудам намефоҳидам мегуфтам намекунам дига ҳама ҳарчит мегуфтия ҳозир парво надорам. апаҷон гапто надорам барои тозагитон раҳмат хоҳарҷони ман. чанд сумай апаҷон таналитон и тоҷикистонда 300 сум россияда 2,5 рубл. апа тарз тайёр кардани икраро нишон диҳед нишон додум ку охирон видеоро тамошо кунед икрара нишон додагим чӣ гап. ассалому алейкум назми шумо. алейкум салом раҳмат наз сурои корон рафтем тиллоҳоро навор кунем насиб мекунам амия тиллофурӯша кардам ку духтаро ҳамиқа навистианша мега вай сураё ҳамқанаиз вай шинос бу дилпур буд ма вай барои шумо кардам ҳамаша ман намешиносам уҷа бегонан ку ба метарсан тиллошна сёмка мекунӣ метарсан ки ягон гап мерасашон ягон чӣ мешашон намемонам бисёр сёмка кунӣ не накунем мега ма честна гапи рост мегум да ма хале ки чӣ кунам ма ҳами одама кадам бечора гуфт ки беҳад бисёр инами чӣ менависам саволи беҳуда инами чансма инами чансма инами одама гуфт просто менависам ғам метиҳанд занг мезананд бо мегаям занг нами дер отвечом мети ку зангт мезана хайма кор дорум мега рӯзи рӯз савдо кор оли насиб ҳами шиноса ку бо вай илтимосш кунем барои шумо навор мекунам духтаро вай омада пул наветиям ма худам ба хотири нами шумо тилло мепурсем ва барои ҳами подписчиком чӣ мекунам рост навистам 100% навистисти Анна барои подписчиком баъд сёмка мекунам тиллоҳоро ба хоҳиши шумо ҳами як шиноса амира дилпурона мекунам ҳами бисёр зангш назана ғамш натиҳан бечора одами хубай майли мегаво баъд ғамш додиям ба гуфт гир видеора маҳкам ку суроҷон ки безорум кардам гуфтум майли гап нест. салом хоҳари беҳтарини ман. алейкум салом апаҷони ма сайёра раҳмати калон барои дилако хоҳарҷон логотон беҳтарин раҳмати калон парфтагим ҳами охирон видеора бинӣ икра нишон додаг ма ҳами чизои даркориро видео кунам мегум ки ҳам осон боша ҳам дастрас боша духтаро кремчиза гуфтен творожный сира ма мекунам ба кремчиз бисёриҳо намегиранд зуршон намераса баъд чӣ мекунанд бо ягон креми осон гӯянд ки мо дошта бошем мега дар ҷои мо ёфта шава ҳар давлатам тоҷикистонда мисол кремчиз прай қаймоқ сливки крем нашоти креми тор тоҷикистонда беҳад бисёра дига давлатода намеёванд барои ҳамин ма кремои осона бисёр прилагатҳо мекунам тортпазида пухтупаз ҳамаи чиша ай ҳама ҷиҳата. ассалому алейкум апаҷони худам. алейкум салом хоҳарҷон Шамс Қурбонов хуш омаден. Привет англисирам навистестиянд бинен акам ҳамсон
апа ман шуморо бисёр дӯст медорам. Раҳмати калон хоҳарҷони ма, Давлатмо Қодирова, Панҳот ба Худо Сураҷон мода шом шуд. Паноҳи шумоам ба Худованд. Равен айпай намозотон шавен. И пудраҳо аятомия. Алейкум салом. Кӯдаку созан раҳмат нас хоҳарҷон. Навомадам. Салом алейкум салом. Апай сураи шабои хуш. Раҳмат хоҳарҷон. Шабои шуморам хуш бошад. ҳамун глазураи Қазоқистон овардам, хушрӯ буд, ки айвосия гирифтум, безе будай. Дидем фарқ доштаён, ай Қазоқистон качествени будай. Марам яктай Қазоқистон овардум, вай тамом шуд, бо рафтум ай садбар гирифтум, не ки хушрӯ ай садбар гирифтум, маҳкум шуд. Ҳамун чистай Қазоқистон гирифтагитон гирифте, яъне ҳамун дигашам ҳастай. Ман морожниёда мекунам, морожни фурӯш омада, маҳқул нест вайш. Пас дарам кунин апа видео майли мекунам. Тилло мехаре ки шумо аз куҷо? Аз Душанбе, Тоҷикистон. Эфир аз Тоҷикистон. Ай духтарое ки нав дар омаден намедонен. Насиб карда бошад гуфтае Тоҷикистон бирам тилло мехарам. Занҳои мо ҳама ҳаваси тилло дорем. Салом, алейкум салом. Нигора Шокирова. Салом апаҷон, сӯзи хуби фарзандатон нас. Алейкум салом. Раҳмат хоҳарҷони ман, Мадина, хуш омаден. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Дунёи ғарибон, хуш омаден апаҷон. Мадина иҷа харин тиллош тозае. Ҳами Россиярам таъриф мекунанд ку тиллош тозае меган. Салом красавица. Алейкум салом. мо дар ғарибӣ дуо кунем. мо ҳамеша дуогӯи шумо ҳастем. ғарибо дар куҷое набошен, худованд нигаҳбонтон боша. апа модарҷонтон соз шуд. Раҳмат хоҳарҷони ма, шукронаи Алло. Беҳтар шудест, али чини кадистимша. Салом алейкум салом апаҷони ма, Парвина Муродова. Биёен эфири мо. Салом сӯзен хубен апа. Закия Акрам. Алейкум салом. Раҳмат хоҳарҷон. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Ман Нижатиҷике. Беҳтарин хоҳари қандам. Раҳмат апаҷони ма, Сайёра. Салом апаҷон, худтона нишонтен ябор бинемтонам. Алейкум салом хоҳарҷони ма. Ман дар эфир, дар видео нишон наметим, не ки як видеом дар нишон додагим барои подписчикои занҳо. Ҳай медонам ки ҳама занако тамошо мекунанд видео. Ма як бор нишон додам ки донанд ки кира тамошо дорам. 5 сол фақат савол буд, кира тамошо мекунем. Як бор нишон тем, мо фаҳмем ки чӣ хали одама тамошо дорем. баъзеҳо навистанд ки мо овозотона мешнавидем, шуморо дига хе тасаввур мекардем. Бинен овоз ай дидан фарқ доштае. Ман дар як видеом нишон додам хоҳарҷон, дароен тамошо кунед. Видеора номша урӯз гуфтеста будам, чӣ буд? Фаромӯш кардам. Видеои ҳавлӣ навистагӣ буд. ҳозир ман ҳамун видеора бинам шумода мегӯм. Салом, чӣ хел шумо? Алейкум салом. Абдумалик. Раҳмат наз. навбати мо ҳеҷ нарасидаанд дар реклама. Апаҷон, дунёи ғарибон нависен, ман мекунамтон. Бе навбат мекунам. Шумо дига нанавистен мада охир. Овозом гирифтеста, гап задам бисёри бад. Ман бисёр гап намезанам духтаро. Ман ами тез хондестам ку ман дар асл бисёр гап намезанам. Бе очират мекунамтон. Апай Гулҷаҳонҷон нависен ма. шумо мара дига нанавистен. Ман гуфтам тамом, ака шумо қаҳр карден, хафа шуден, ягон ҷои дига рафтен, ам қаочиратум бисёр буд. Ман ба дига ба наздикӣ реклама нагирифтам, духтаро ваъда накардам. кадом мегуфтам ба ҳазир боша, ждат кунен, саросима наметонам. хела сабук кардам, хела шукронаи Алло сабук кардам. медонен духтаро, курасан, рецепти курасанда дароен тамошо кунем. ахма нишон додагим. як моҳ пеш партофта будам, аллака як моҳ шуда. хоксоритода гап надорам. раҳмат хоҳарҷон. ҳамуҷа анам нишон додам. ҳам духтаро шавҳарам иҷозат наметиҳад, ҳам худам дам намехоҳам нишон додан. ҳам худмам хали хоҳиш надорам. Сестра, у нас тоже канал, можете поддержать? Конечно. Манижа Тиджикена, зани тоҷик.
дар дастгирӣ кунед. духтаро канал доштиянд. Мумкин шумо дар рекомендатсияда набромада, шумо намедонед. Даро ин каналшо ина номша Манижа Теҷикӣ. англисӣ қати нависен меброяд. Дар атоми регистратсия шудед? Бале апаҷон, регистратсия шудам. Наставник мон апай Шаҳлоҷонай. Беҳтарин наставник. Шумоам беҳтаринед апаҷо. манам шуморо дига тасаввур мекардам. Шумо хушрӯ будем. раҳмат хоҳарҷон. беҳтарин дигар қитиш зард дигар буд. қитиш зард буд. дигар боша вай дига хелай. Ами качествое ки ма глазур фақат нишон метем, анами чисто турецкиша, аму глазурҳои ғавси дижемиш хушрӯай, шоколадни глазуршам зурай. Барои ҳами мегум ай ҳами гирем. Ина якташа 33 сомон да мегирен. Любой чи намешад духтаро. ҳатто торта украшения мекунед, ҳами хел глазурш мекунед, тамом, ҳам фасон шуд, ҳам хушрӯ. номерои ман 918 82 30 40. кадомида дар кора барои реклама, барои ҳамкорӣ, барои ҳами канал реклама кардан, кадоме ки мехоҳ каналша реклама кунам, ина номеро ман метиҳам барои регистратсия, барои ягон чиза пурсидан 918 82 30 40. нависен, ҳамсуҳбат мешавем. Спасибо большое, сестра. Не за что. моно дашма наздем. раҳмат хоҳарҷон. апаҷон айвозшо маълума ки ранги овозшон хушрӯам. раҳмат хоҳарҷони ман. дамо 22:40 тоҷикистон дамами 22:40 Мадина тоҷикистон даин. бо як гала духтарако да иҷа шинос мешаванд, занако ай ҳар ҷо чақчақ мекунанд. оли закастон мекунам, такси кати равоном кунен глазур. майл хоҳарҷон. беҳтарин ҳамсол будем. хела комментариёро хондум, успед кардам духтаро. як гала гапо бехабар мондам. хетирако ҳар чизакам навистияна. кадоми дар Россияи духтаро инаи туша бигирен. май Қазоқистон гирифтам, кадоми дар Қазоқистонам боша миҷара дароз мекунам қазурай. И Беларусия буда производстваш, кадоми дар кора инама чизои барои занако тавсия медиҳам. номи видеом круасан хоҳарҷон. круасан ҳавлӣ рафтем вайшда навистаги маблошкашда круасан да аму сарлавҳаш круасан ай мефаҳмем. на туши зурам рекомендовато мекунам. чира бо бикунам то инҷа косметичкам пешимда мондаги. подводкарам бикунам, подводкаи зур матвияй ирам ай Қазоқистон гирифтагиам. ирам зурай номш рафтай камтар. мат ким чияй намефаҳми ҷаш рафтай. нема фабрили да кор намекунам духтаро. ман пеш эйвон да кор мекардам. дина як сетка чизи эйвон доштам, гуфтам видео мекунам. дига ёдам бирома додарам омада, додарам да додам бурдак шаба очама. очаи ма ҳамқа чизои эйвона нағз мебинам. ман пеш вақт эйвон да кор мекардам. ҳами гел для душаш ҳам хеле чизош махқул буд. очаам вай кард. духи инканденс махқулайша. рафтам гирифтамша як сеткам чизои гуфтагиша. ай чи харидам? Саудат. ай Саудат аму ҷое ки эйвон ма кор мекардам, ай ҳамунҷа гирифтам. роиш кардам. Хали ина ҳози фаберлик чихе маош метиҳан нағза ё атоми. ҳами пешам ёра мо намедонистем. ё эйвон. ма эйвонам просто кор мекардам духтаро. просто да болош ягон пул мемондам, савдо мекардам. мисол зиндагимо 100% соз буда. ма ҳавас доштам, ма косметикаро нағз мебинам, аями ҳисоб да ҳамун чи кор мекунам. мегӯям ки ма танали атоми маъқулам шуд регистратсия кардам. ин ами қачизаш уже мара ҳавасманд кард, барои ки ма дальше мехоҳам ки барои чизи барои худам маҳсулоташа ягон чиша бихарам. мисол ака барое ки пул олитиш гуфтестам. ма баъд эйвон да кор мекардам, фақат ами фоида даромад буд. ягон хали шавҳар дорем шумо? Бале шавҳар дорам.
туш ултра ном дора ба фикрам. Ини ман ултра буд, ултра лонг маскара будай. Ултра лонг маскара. Ин иҷа чизакуш рафтай. И ҳолиам қоқ нашдай, бо ҷада дастаге ки made in Italy. Не. Ин медонам ма беларуски дар киҷош хундам ки бо мегум Беларусия бо иҷа Италия навистаги будай. Ина итальянски будай. Бинед чизи дигам значит Беларусия. Не. Италия будай. Бароим зура қоқ намешава. Не, як сол шуда Қазоқистон омадем. Як сол зиёд шуд. Як сол 2 моҳ шуд. Апаҷон заказай пиндодо тез мебия чанд қава. Заказай пиндодо 14-15 рӯзда мебиёя. Майли Шорух. Шумо тарафи Восе будена? Ҳамун тарафи Восе. Любой такси мебаран, ягон такси шинос дошта бошен, шумо гап занен, мо ҳамун рафтем, ё ҳами тарафҳои мо қати як китоб хӯранд, чӣ хеле ягон шиносотунам бошад, ман мехарам да дастам мемонам, метимша мебарам. ҳоинам ин мухлиси инканденс учамай, ҳам қанағзш мебина, гуфтам маъқулай, ман рафтам харидам, роҳиш кардам. Гелоша нағз мебина, крем гелоша мега буш места. Учай ман қанозукай ҳарчи намегира. ҳамаи ҷои ваи духиша мебинӣ, ҳамқа ҳавасат мекуна Америкаи сар кардаги ба духиҳои қиматҳои нутари Виктория секретҳои ҳазорсомонаи ку духтаро оли мегӯянд таъриф дорад, нема барои духӣ рафтак, аними очам вай кардагия. Любой намуд духира дора, анам бо инканденса нағз мебина. Мада бура гуфт ай инканденске белара мезана ай Америкаи. Сураҷон ман берса дидам 200 рубли русӣ будай амитаналка. Ҳоли чӣ кунма? Оли ма Россияра чизат мекунам 2500 рублай роид мекунам. Агар гирифтанӣ боши дугонаҷон ма дар нави Сабр уҷа қиматтар будай валбреста дидем. Духтаро шумо просто регистратсия кунем барои худтон харидорӣ мекунем. Ячиша харидорӣ мекунем. Ба и атомиу хали нестай ки бисёр одам биёрӣ. Ами 2 одам тагда миёрӣ. Ма ина мисол 2 одам метавонам шума регистратсия кунам, ё очама, ё ягон дугона пури дугона дорем, ё ягон хешмона. Просто барое ки вайёрам бо ягон каси дигарам хе мекуна. Просто и структура месозен ҳамиша чизи структураи атомӣ. И хали нестай ки бояд ҳар рӯз одам биёрӣ. И хали вай гап нестай. Ҳами любой корам мефаҳмед. Нами даже бизнесам мехонад. На Саидмурод Давлатов ёд метия. Тарзи нозукиша ҳамон одам агар ёд мегира кора пеш мебара бизнеса. Бизнесдан влажит мекунӣ ку беҳуда. Апа курс хондем. Ма пиндодора гӯянд курси офлайн ай пеш ҳама чиз ма тайёр кардан дода. Курсам мешава онлайн мехонен ёд метиҳанд. Барвақт мегуфтум и туша. Инами нав эфир дада пеш ма ин будози ами танали нишон додум духтаро признам гуфтум ина туш мам нишон тим чизое ки ами нағз дорум штобе ки бихаран. Алейкум салом ҳо шу дорем. Салом апаҷони ман. Алейкум салом Дилия. Ман як курс будум инканденс. Якум курс будум инканденс истифода мекардам. Ман худмам. Ман вақти кор мекардам ку ҳамаи духиёша анам хел мегирифтам. Баъд пробникош ҳаста ку пробникош бо мефаҳмидам. Баъд истифода мебурдам. Зура инканденс. Очам мухлис шай. Неким ягон ойлик ягон чи навад фақат пули ҳами чиз даромад инами даромаде ки болош да пул худод мемоне ҳамун меёфтем. Уқа пули хали калон намеёфтем. Ба ма баҳс кардам дига бизнес накардам духтаро. Ай чи эвна не ки мехоҳам ки бо айсар я бор дигар регистратсия кунам, чизоша арзон бихарам. Чизоша арзон мехаридем, регистратсия мешидем. Бу инканден зура ба духиёшам зура стойкиян. фарзандот созам ба ҷони ман мухлиси шумо. Раҳмат нас хоҳарҷон, созан тинҷан. ҳомайлиш гап нест апайсура раҳмати калон. Саломат бошен. Духтаро мегум эфира бокушам ака.
хела гап задам. Мардакам омадай мегӯ эфира бикшам, хела чақчақ кардем, 2 соат гап задем. ولی با میکنم خیفیر کدان میگیریم دختروش ما هم چخ چخ کنین زیق نشوین در غریبی تو نه حس نکنین. ویوا لاوی تشم خیلی کم باشه که وقتی میستن یا بیچ نمیشوم. ما دا محقول بود ایوش هم استفاده بودگیم. مایل خارجون انشالله تست میکنم. شام شده باشه دخترو برین شامتون بخونین انشالله با انام خیلی وقتای بکاریم ده قطعاً هم صحبت میشوم. با چی سوالی دارین سوالاتون را جواب میتیم، هم صحبت میشیم، وقتتون خوش میکنم. نه 2 ساعت شیشتیم نه ما فهمیدیم چه افیر وقت گذشته نه شما با فکرم چخ چخ کردیم. خیلی سلامت باشین подписчикои ما. انشالله با میشوه افیر. خداوند نگهبانتون باشه. در پناه خدا باشین دخترها.